ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза як навор фақат хундаи санъатҳои бардоро бо дархости як де бардор дар комментария нависта буданд хундаи санъата ба навор бигем. Мо як навор фақат хундаи санъатҳоро мондагем. Бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман хундаи санъата бинависед. Як навор дига фақат хундаи санъатҳоро мемонем. Чӣ навуди мошине ки шумо дар кора номашро бинависед, мо ҳамун навуди мошинаҳоро наворҳошам бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экранбудагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. Бардор дастгирӣ кинед. Аз ҳар яктуми шумо хоҳиш мекунем ки видеоро поделитсия кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2012 абиёи мотор ДВ0 сӯзи шӯриш бензин. Коробка перда 6 механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин вагонаи бениҳоят састаянаш хубай, ҳолаташ ҳама тарафа 100%, хадавои 100%, мотор, коробка 100%, тонировка техосмотр то 15 январи 2027 дора. Утилизатсия ҳаст. ҳама ҷои мошин нахаду 100%, фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, ягон расходу камдӣ надора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 112 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنتا برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فرک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. мошини навбатии мо бардор хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2014 абиёи мотор ДВ4 сӯзи шӯриш бензин. коробка перда 6 автоматай ва дар амҷад соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳама тарафа 100% мошин. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, расамошка, утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 120 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардорро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бумонед ва дар комментария ҳатман мошине мехозед ки тона номашро бинависед. мо ҳам номи мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардор хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2015 абиёи мотор 1.5 сӯзи шӯриш бензин. коробка перда 6 автоматай ва дар амҷад соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳолати мошин беҳтарин аст. мошин 100% утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳамаш нахаду 100%, ҳама ҷои мошин нахадуя кор мекунад ва мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. марҳамат, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 58 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мошини навбатии мо бардор хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2010 абиёи мотор ДВ0 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка перда 6 автоматай ва дар амҷад соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳаст, газ бензин кор менамояд, кондитсионери ях ҳама ҷош навай, пачкаи мошин ҳолаташ беҳтарин аст. бардор фақат соҳиби мошин гуфтааст ки
беҳуда занг назананд, савдо дар назди мошини навъи вагон гирифтаган, як даст гаштагия, ягон камдиву расход надорад. Ҳама ҷош мошин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 105,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мухлисои сечка дар комментария сечка бинависа, навори сечкаҳоро мемонем. агар 10 нафар сечка бинависа, навори сечкаҳоро мемонем. дастгирӣ кинед бардоро, лайкҳоро бизанед. дар комментария ҳатман сечка бинависем, мо навори сечкаҳоро мемонем.